салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экран мешавад. мо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем. Духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% аст. хонаро ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед. ташаккури зиёд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни карвон, дар назди пости гаи, лаби роҳи калон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар назди хона мактаб, масҷид мебошад. инак квартираи новостройкаи нав сохтаистанд дар шаҳри Душанбе, тарафи Мавлоно. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдош мекунанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. соҳиби хона мегӯяд об свет ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. аз номи канали мо гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаҳои новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор доранд дар шаҳри Душанбе, Зарафшон ва автоцентр мебошанд. метавонед ними сумашро диҳед, боқи сумашро бо нотариуси давлатӣ шартномаи қарзӣ мекунед. бо соҳиби хона дом ки буд шуд, метавонед боқи сумашро диҳед. об свет канализатсия шаҳрӣ, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. дар муддати кӯтоҳ техпаспорт карда медиҳанд. иншоаллоҳ хонаҳои бақувват мебошанд. домҳои 4 этажа ва 6 этажа мешаванд. аз 30 метр квадрат то 60 метр квадрат мебошанд. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хонаҳо маълумоти бештарро дастрас намоед. нархҳои ҳар як кадом хонаҳоро дар рӯи экран менависем. иншоаллоҳ. ташаккури зиёд дӯстони азиз. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷиликӯлу, участкаи сурх, дар лаби роҳ мебошад. 7 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳоша карда дар дастон метиҳад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. бо семинблок. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон имо ватсап доранд. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, калхози Калимарс. 6 сотиқ замин, гирди замин маҳкам мебошад. об свет дорад. замин дар лаби роҳ мебошад. дар наздикии замин мактаб, масҷид, беморхона мебошад. бар роҳи калон 300 метр ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап ҳастак. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 6 сотиқ замин, 3 дар хона. об свет дорад. ду тарафи хона маҳкам мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
در نزدیکی خانه، مکتب، مغازین، تاکسی ها می باشند. خانه این حالا کارابکا می باشد. خریدار انیق باشد رقمش در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید مشمول ان شاءالله ارزان میکنند. در رقمشان واتساپ دارند.